ассалому алайкум бинандаҳои азиз, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. имрӯз дар қасри миллат ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ба кори худ оғоз кард. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, иштирокчиёни ҷаласа, сарони давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъиро самимона истиқбол гирифтанд. дар кори ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сарвазири ҷумҳурии Арманистон Никол Пашинян, президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенко, президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев, президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров ва дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Зас иштирок карданд. президенти Федератсияи Россия Владимир Путин дар кори ҷаласа ба таври маҷозӣ иштирок намуданд. баъди анҷоми маросими аксбардорӣ кори ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ бо иштироки сарони давлатҳои аъзои созмон дар ҳайати маҳдуд оғоз гардида, сипас бо иштироки аъзои ҳайатҳо дар шакли васеъ идома ёфт. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи иштирокчиён, сарони давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъиро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфтанд ва дар ҷаласаи хосаи шӯрои амният чунин суханронӣ намуданд. Уважаемые коллеги, я согласен с прозвучавшими оценками, что сегодня в международных отношениях нарастают негативные процессы в сфере военно-политической безопасности. Также нельзя забывать и о том, что мы все еще находимся в опасной фазе пандемии. Беспрецедентная по своим масштабам и последствиям пандемия привела к затяжному глобальному социально-экономическому кризису, который без привлечения оказывает влияние, в том числе и на нашу безопасность. Катастрофическая ситуация в Афганистане напрямую влияет на Центральный азиатский регион коллективной безопасности. Сегодня Афганистан находится на грани гуманитарной катастрофы. Сложная и опасная ситуация, сложившаяся в этой стране, является проблемой не только афганского народа, но и становится одной из самых острых региональных и глобальных проблем. Талибы отказались от своих предыдущих обещаний формировать инклюзивное правительство при широком участии других политических сил и этнических групп страны и объявили о создании Исламского Эмирата на основе жестких средневековых законов шариата во главе с членами своего движения. Объявленный состав Временного правительства игнорирует политические, этнические и языковые многообразия, а также гендерное равноправие. Это означает, что в ближайшие 2-3 года в Афганистане усилится насаждение экстремистской идеологии, многократно возрастет вероятность экспансии этих деструктивных идей в прилегающие регионы. Таджикистан решительно осуждает все формы беззакония и преследования афганского народа. Пользуясь военно-политическим вакуумом, различные террористические силы активно укрепляют свои позиции в стране. На наших глазах Афганистан вновь превращается в рассадник международного терроризма. По поступающей к нам информации из разных регионов Афганистана, реальная ситуация на местах совершенно иная. Она многократно хуже той, которая преподносится СМИ. Например, события в Паншере мы явно видим полное игнорирование норм гуманитарного права. Талибы же полностью заблокировали доступ к продовольствию и другим жизненно важным продуктам. ООН, Международный Красный Крест и другие международные гуманитарные организации лишены возможности выполнять свою миссию. Уважаемые коллеги, Таджикистан поддерживает восстановление прошлого мира и стабильности в Афганистане и остается приверженцем этой позиции. Убеждены, что проблема Афганистана не имеет военного пути решения, и для безотлагательного решения политических проблем безопасности соседней страны необходимо создать инклюзивное правительство с привлечением широких слоев обществ
и участием представителей всех национальностей. Государственный строй в этой соседней стране должен быть определен с учетом воли и позиции всех граждан страны, без всякого стороннего вмешательства. Без различия международного сообщества книжной ситуации в Афганистане может привести не только к затяжной гражданской войне в этой стране, но и к событиям, сравнимым по масштабам с терактами 2001 года. Ситуация, которая складывается сегодня в Афганистане, оказывает сильное давление на таджикско-афганский участок южных рубежей ОДКБ. В этом контексте считаем необходимым продолжить последовательную совместную работу по скорейшему завершению согласования целевой межгосударственной программы ОДКБ по укреплению таджикско-афганской участка границы. Необходимо предпринимать более активное участие по пресечению каналов финансовой и материально-технической подпитки террористических групп. Отдельное внимание следует уделить информационной работе террористов, использованные ими новейшие технологии, в том числе сети интернет. Несмотря на некоторые положительные тенденции последних лет, наркотическая угроза также продолжает оказывать негативное влияние на безопасность региона ответственности ОДКБ. Надеемся, что реализуемая в рамках ОДКБ антинаркотическая стратегия на очередной пятилетний период придаст дополнительный импульс решению этого вопроса, а также нашему сотрудничеству. дар ҷаласаи хосаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъии президенти муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи иштирокчиёнро ба маҳалҳои зерин ҷалб намуданд. Дар кори ҷаласа масъалаҳои мубрами амнияти байналмилалию минтақавӣ, натиҷаҳои асосии фаъолияти созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ таи давраи раёсати Тоҷикистон, нақшаи чорабиниҳо оид ба иҷрои қарорҳои ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъӣ ва татбиқи самтҳои афзалиятноки пешниҳоднамудаи ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин мавзӯъҳои марбут ба вазъи ниҳоят мураккаби Афғонистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. соли 2022 раёсат дар созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ба ҷониби Арманистон мегузарад. Дар кори ҷаласа дар бораи самтҳои афзалиятноки фаъолияти ҷумҳурии Арманистон дар давраи раёсат дар созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ сарвазири ҷумҳурии Арманистон Никол Пашинян ва дар бораи ҳуҷҷатҳое ки барои баррасии шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ омода шуданд, дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Зас баромад карданд. баъди баррасии масъалаҳо аз рӯи натиҷаи кори ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва дигар маҷмӯъ 14 санад ба имзо расид. пас аз анҷоми маросими имзои санадҳо дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Зас барои доираи васеи хабарнигорони дохил ва хориҷи мамлакат нишасти матбуотӣ оростанд. صبح امروز در قصر ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان وزیر کارهای خارجی جمهوری مردم چین وان ای را که جهت اشتراک در جلسه شورای سران دولت‌های اعضای سازمان همکاری شانگهای در تاجیکستان قرار دارد به حضور پذیرفتند. در جریان ملاقات همکاری دوجانبه و بسیار جانبه تاجیکستان و چین در چهارچوب مناسبات شریکی استراتژی همه‌جانبه و در دایره تشکیلات و سازمان‌های منطقوی و بین‌المللی بررسی کرده شد. جانب‌ها از سطح بلند همکاری کشورها در بخش‌های سیاسی، اقتصادی، فرهنگی و گومانیتاری و امنیتی اظهار قناعتمندی کرده راه‌های رشد و گسترش منبع رابطه‌ها در ساحه‌های تجارت، صنعت، انرژتیکا، کشاورزی، نقلیات و جلب سرمایه چین به اقتصادیات تاجیکستان را محاکمه نمودند. از وضع مرکب سیاسی و نظامی در کشور همسایه افغانستان اظهار نگرانی کرده شد. تاکید گردید که تاجیکستان با سرحد درازترین زبان و تاریخ مشترک با افغانستان نسبت به سرنوشت این کشور بی‌طرف بودن نمیتواند. در این ضمن تاکید گردید که تاجیکستان خواستگار برقراری صلح و ثبات پایدار در این کشور همسایه میباشد. امروز در قصر ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با سروزیر جمهوری ارمنستان نیکول پاشینیان که جهت اشتراک در جلسه شورای امنیتی سازمان عهدنامه امنیتی دستجمعی در تاجیکستان قرار دارد ملاقات کردند.
дар ҷараёни мулоқот ҳолат ва дурнамаи муносибатҳои ҳамкории ду кишвар баррасӣ карда шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарвазири Арманистонро хайрамақдам гуфта, робитаҳои деринаи Тоҷикистону Арманистонро омили муҳими рушди пайдарпайи муносибатҳои ду кишвар номиданд. ҷонибҳо зимни мулоқот масоили таҳкиму тавсеяи ҳамкории дуҷонибаро дар соҳаҳои муҳими сиёсӣ, тиҷоратию иқтисодӣ, саноат ва фарҳанг муҳокима карданд. барои мусоидат ба рушду пешрафти робитаҳои ҳамкории дуҷониба татбиқи амалии санадҳои қаблан имзошудаи ҳамкорӣ, ҷоно кардани фаъолияти комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ ва дар ин замина баргузор намудани форумҳои тиҷоратӣ зарур шуморда шуд. дар рафти мулоқот ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои муҳими ҳамкорӣ барои ҳарду ҷониб судманд табодули афкор сурат гирифт. имрӯз сарвазири ҷумҳурии исломии Покистон Имрон Хон бо сафари расмӣ ва ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе сарвазири ҷумҳурии исломии Покистон Имрон Хонро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шохсони расмӣ истиқбол гирифтанд. имрӯз президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёевро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ самимона истиқбол гирифтанд. имрӯз президенти ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ бо сафари расмӣ ва ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисиро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. дар шаҳри Душанбе ки мизбони вохӯрии сарони кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай ва созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ мебошад, барои қабули меҳмонҳо ва дар сатҳи баланд гузаронидани ҷаласаҳои дар пеш истода тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда шудаанд. барои нафароне ки бо мақсади иштирок дар ҷаласаҳои ин ду созмони бонуфуз ба Тоҷикистон ташриф меоранд, беҳтарин шароит барои кору фаъолият муҳайё аст. аз ҷумла барои намояндагони васоити ахбори омма маркази матбуотии ҷаласаи сарони кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай ва сарони давлатҳои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ташкил карда шудааст. ҳамкори мо Муҳаммадалӣ Сафар гузориш медиҳад. ҷумҳурии Тоҷикистон мизбони яке аз чорабиниҳои сатҳи байналмилалию минтақавӣ созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ аст ки имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи шӯрои аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ сурат гирифт. бо ин мақсад дар китобхонаи миллӣ барои хабарнигорони васоити ахбори оммаи дохил ва хориҷи кишвар шароиту имконияти фарроху густурдаи иттилоъотрасонӣ фароҳам оварда шудааст. ҷараёни баргузории ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъиро бештар аз 500 хабарнигорони рӯзномаву маҷаллаҳо, радио, телевизион, агентиҳои иттилоотӣ ва бунгоҳҳои хабарии минтақа ва ҷаҳон бо истифода аз шароити мусоиди фароҳам овардашуда дар маркази матбуот воқеъ дар китобхонаи миллӣ инъикос намуданд. чунин имконоти саривақтии иттилоърасонӣ бо насби зиёда аз 300 компютери замонавии пайваст бо интернети баландсуръати ноқилӣ ва беноқил, мониторҳои калон ҷиҳати пахши мустақими чорабинӣ ва сабти ҷаласа, дастгоҳҳои шунидани тарҷумаи синхронӣ бо чандин забони хориҷӣ, факс, телефон, нусхабардор ва дигар таҷҳизоти техникӣ ба амал омад. намояндагони воситаҳои ахбори оммаи дохил ва хориҷ дар иртибот ба ҷараёни баргузории ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва имконоти дастрасӣ ба иттилооти саривақтӣ дар маркази матбуот чунин изҳори андеша карданд. Все прекрасно, есть подключение к интернету, есть экран. В общем, все условия для журналистов есть, и условия для работы есть. Компьютеры, значит, возможность подзарядить свои телефоны, но все, что так необходимо журналистам, продюсерам, все здесь есть. Приятное впечатление, очень красивый город, современный, много красивых зданий, что очень порадовало, что город очень чистый. Все хорошо. Я не в первый раз в Душанбе прилетаю на разные мероприятия. Всегда
Организация на самом высоком уровне, должен сказать. Очень радушно встречают в Таджикистане нас. Прекрасно, технически и морально-психологические условия, я считаю, на самом высоком уровне. Поэтому спасибо принимающей стороне. таҳкими сулҳу амният суботи байналмилалию минтақавӣ ҳифзи истиқлолияту тамомияти арзӣ ва соҳибихтиёрии кишварҳои аъзо ки ҳадафи аслии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ба шумор меравад, хабарнигорони васоити ахбори уммаи дохил ва хориҷи кишвар бо такя ба ин ҳадафҳои созмони мазкур хабару гузоришҳои саривақтӣ таҳияву манзури сокинони сайёра гардониданд. ҳамон тавре ки аз рафти баргузории иҷлосияи шӯрои амнияти дастҷамъӣ маълум гардид, давраи раисияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин созмон масоили амният, ҳамкорӣ ва саҳмгузорӣ дар ҷараёни ҷаҳонии мубориза бо терроризму экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва ҷинояткории фаромилӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт ва дар доираи имконоти густурда дар маркази матбуот намояндагони васоити ахбори уммаи дохил ва хориҷ хабару гузориш ва дигар маводи таҳлилӣ таҳия ва пахш намуданд. вобаста ба моҳияти баргузории ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар шаҳри Душанбе ва нақши он дар таъмини сулҳу субот дар минтақа ва ҷаҳон аз ҷониби намояндагони воситаҳои ахбори уммаи дохил ва хориҷ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир шуд. ман ба Душанбе аввалин маротиба соли 2010 омада будам ва назар ба ҳамон сол хеле дигаргуниҳо шудааст. Биноҳои баланд, ошёна, кӯчаҳои гулпӯш, диққати нафаре, ки ба ин шаҳр меояд, ба худ ҷалб менамояд. ман якчанд маротиба дар ин ҷаласаи созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ иштирок намудам. барои мо рӯзноманигорон тамоми шароити зарурии ҷиҳати инъикоси саривақти ин чорабиниҳои муҳими байналмилалӣ фароҳам оварда шудааст, ки мо метавонем бе ягон мушкилӣ ин маъракаи муҳимии сиёсиро дар сатҳи баланд инъикос намоем. ҷараёни баргузории иҷлосияи аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар сархати бонуфузтарин расонаҳои минтақа ва ҷаҳон қарор гирифт, ки аз нақш ва мавқеи намоёни ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҷиҳати дар сатҳи баланд гузарондани чорабинии мазкур шаҳодат медиҳад. Маҳмадалӣ Сафар, Алишери Неъматулло, махсус барои барномаи ахбор. дар рӯзномаи шӯрои ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ масъалаҳои муҳиме ки аз ривоҷи воқеаҳо дар ҷаҳони имрӯз бармеоянд гузошта шуда мавриди баррасӣ қарор дода шуд. таҳким бахшидан, расонидани кӯмаки ҳарбӣ техникӣ, мубориза ба муқобили киберҷиноятҳо ва ҷиноятҳои иттилоотӣ низ аз масъалаҳое буданд ки дар ин ҷаласа матраҳ шуданд. гузориши Зульфия Раҳимзода. ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ки имрӯз дар шаҳри Душанбе доир гардид, ҷиҳати ҳалли масъалаҳо оид ба ҳамдастии муштарак алайҳи амният ва суботи пойдор дар минтақа, терроризми байналмилалӣ, экстремизми динӣ, гардиши ғайриқонунии маводи нашъадор ва силоҳ, муҳоҷирати ғайриқонунӣ ва дигар зуҳуроти номатлуб ки ба амнияту суботи минтақа хатари ҷиддӣ доранд, заминаи воқеӣ мегузорад. кишвари мо тамоми кӯшишҳои худро ба харҷ медиҳад, ки ин созмон ва ин нишаст як натиҷаи бобарориро барои дурнамои минбаъдаи сулҳу субот дар минтақа тавонад ки ба вуҷуд биоварад. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун яке аз асосгузори созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар таърихи фаъолияти созмон барои густаришёбӣ ва таъмини амнияти дастҷамъӣ дар созмони мазкур саҳми назаррас гузошта, ҷонибдори таҳкими иқтидору имконоти созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар самтҳои ояндадор аст. созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ бештар ба масоили амнияту бехатарӣ дар қаламрави созмон таваҷҷӯҳи асосӣ зоҳир менамояд. созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ яке аз созмонҳое аст ки комилан мавзӯъш мавзӯи амният, мавзӯи дифоӣ ва мавзӯи сулҳу субот дар ҳавзаи кишварҳои узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ба шумор меравад. бо итминони комил метавон гуфт ки дар оянда натиҷаҳои ҷаласаи шӯрои сарони аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва ҳамдастии фаъоли давлатҳои аъзои созмони мазкур дар мубориза алайҳи ҳама гуна хатару таҳдидҳои ҷаҳони муосир, дар нигоҳ доштани фазои эътидолу субот ва таҳкими амнияту бехатарии минтақа нақши муассир мегузорад. Зульфия Раҳимзода, Маъруфи Абдулло, Наврӯзшоҳи Азизулло, Ахбор. бинандаҳои азиз, мо шуморо бо дигар хабару гузоришҳо дар нашрҳои баъдаи барномаҳои ахбор ошно месозем. саломат бошед, то боздид.